тақрибан дар як соли пеш ин таблоҳои таблиғотӣ дар хиёбонҳои душанбе ҷои холӣ надошт. молу хидматрасониҳои ширкатҳои дохиливу хориҷӣ ба ҳар нав дар таблоҳои хурду бузург таблиғ мешуд. аммо ҳоло тақрибан 50% таблоҳо холӣ ё мунтазири муштариён аст ва ё шиёру овезаҳое дар он насб шудааст ки касе барои онҳо пул намепардозад. Шералӣ Ҷурабоев, раҳбари идораи ширкати Sky Central Asia, сабаби коҳиши ба маротиби реклама дар таблоҳои хиёбонҳоро буҳрони иқтисодӣ, насби беш аз ҳадди таблоҳо ва меъёри мушаххас надоштани шумораи он дар хиёбонҳои пойтахт унвон кард. В свое время они пытались в погоне за клиентами поставить как можно больше сторон. В итоге в данный момент мы имеем слишком много сторон и слишком мало покупателей на эти стороны, на эти билборды. В итоге, конечно, когда предложение превышает спрос, у нас появляются избыточные мощности. ширкатҳои мобилӣ дар бозори рекламаи Тоҷикистон муҳаррики аслӣ ба шумор мераванд. то соли 2011 ҳар сол ин ширкатҳо барои таблиғоти хидматрасонӣ ба телевизионҳои давлатӣ то $500,000 фоида меоварданд. аммо чун таблиғоти ширкатҳои мобилӣ ғайрирасмӣ дар телевизионҳо манъ шуд, ин сармоя ба рекламаи хиёбонҳо рехт. вале ҳоло ширкатҳои мобилӣ дарк карданд ки ба рекламаи хидматрасониашон зиёд зарурат нест ва таблиғотро дар таблоҳои хиёбонҳо низ ба маротиб кам карданд. мо фикр кардем ки агар мо ҳамин роҳҳоро ба пеш гирем, яъне тарғиб бо воситаи интернет ва бо воситаи интернети мобилӣ, ин ҳам дурусттар мешавад, ҳам самаранок аст, чунки муколамаи ширкат бо абонентҳои худ хеле муҳим аст. ҳамин аст ки қимати як метри мураббаи таблоҳои таблиғотӣ дар хиёбонҳои душанбе аз $12 солҳои қаблӣ ба $3 поин шудааст. аммо ин ҳам дар ҷалби муштариён барои таблиғи молу хидматрасониҳо дар таблоҳо зиёд муваффақ нашуд. соли ҷорӣ тақрибан 30 то 40% таблоҳои ширкати таблиғотии Forex реклама дорад, дар ҳоле ки солҳои гузашта беш аз 50% овезаҳояшон таблиғоти тиҷоратӣ дошт. хариду фурӯш камтар шудагӣ аз ҳисоби ки бурҳон барои ҳама аст, як хел аст, барои давлат бошад ё барои собиқо бошад, барои ҳама як хел аст. барои ин масъала ба ҳама грубо говоря сужает бюджет ва соҳае ки реклама мекардагишон ва эҳтиёт мекунам. монам ҳамин тараф, мисол монам маҷбур ки ба коргарои худамон фаҳмонданам дар кор ки мана маошатон ҳамихе мешуд ё бонус ё дигар чизо экстра гирифта намедиҳад аз сабаби ки мисол муштариён кам шудаги ин ба ҳама як хел аст. оҷонсиҳои рекламавӣ низ барои ҷалби рекламадиҳандагон аз иқдомоти тоза кор гирифтаанд. озмунҳо ташкил менамоем ки ширкатҳоро ҷалб намоем. масалан чанде пеш яке аз лоиҳаҳои бузурги тамғои писандаи Тоҷикистонро ба амал баровардем. мақсади асосӣ аз ин лоиҳа дастгирии соҳибкорони ватанӣ буд. ширкатҳо манфиати рекламаи хиёбониро муассир медонанд, зеро дар кӯчаву хиёбон мардуми зиёд таблиғот дар таблоҳоро мебинанд. ҳоло дар душанбе танҳо 5-6 ширкати бузурги пешниҳодкунандаи таблоҳои рекламавӣ дар хиёбонҳо боқӣ мондааст. дар пайи буҳрони молӣ теъдоди аз ин ширкатҳо бозорро тарк карданд.